Касе агар нодориша дар пеши касе агар ошкор кунад, ҳеҷ гоҳ аз ҳамин ҳолат берун намешавад. Хеле ҳамин замон, ҳамин нафс, ҳамин дунё ҳамин хелмо кардагие, ки барои чор тангаи ноғадрок ман бояд биканам, бигирам, ҳазор хел гарданма каҷ мекунам, гарданма каҷ мекунам, ки ҳамин ягон сума бигирам. Пайғамбар гуфт, ки вақте ту худта дар ҳамин ҳолат оварда бошӣ, ту акы ҳамин камбағалӣ айб набуд, лекин вақте инро ҳамчи як чизи бисёр ҳамин пастии худта бигем, акы дар пеши як кас ки ошкор кардӣ, ту як умр дар ҳамин ҳолат боқӣ мемонӣ. Агар ба шарти ту ҳамира пеши Аллоҳ мебурдиву пеши Худо агар ошкорш мекардӣ, зуд буд, ки Худованд туро аз ҳамин раҳоӣ медод.